дар шаҳру навои кишвар тантанаҳои наврӯзӣ идома дорад. Дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба истиқболи ҷашни наврӯзии хуҷастапай дар ҷамоату деҳот тантанаҳои наврӯзӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Дар ҷамоату деҳот ҷашни байналмилалии Наврӯзро сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бо ифтихору шукргузорӣ дар фазои сулҳу ваҳдат истиқбол гирифтанд. дар деҳаи мадрушкати ноҳия ба истиқболи ҷашни наврӯзии хуҷастапай бо унвон бо омода кардани хӯрокҳои миллӣ ба монанди оши бурида, қуртоб, оши палав, пухтани нонҳои мастчоҳӣ ва чанд намуди дигари хӯрокҳои миллӣ пешниҳоди меҳмонону иштирокдорони чорабинӣ гардонида шуд. чӣ тавре ки маълум аст, таом ва нонҳои ин минтақа аз ҷониби кадбонҳо ба таври махсус омода мешавад. дар ҷараёни барномаи наврӯзӣ тарзи омодакунии таому маҳсулоти хамирии минтақа ба намоиш гузошта шуд. ҳамчунин дар рафти намоиш урфу одатҳои арӯсбаророн, хондани рубоёти зарафшонӣ, рақси бонувон бо остин ва дигар намуди урфу одатҳои миллӣ манзури иштирокдорон карда шуд. дар гӯшии ҳунармандон бонувон ҳунари дастидӯзӣ, либосҳои миллӣ, кӯрпаву кӯрпача, болишт ва дигар намуди ҳунарҳои миллиро ба намоиш гузошта буданд. дар қисми фарҳангӣ чорабинӣ санъаткорон бо сурудҳои дилнишину ҷаззоб ва рӯҳнавос ба чорабинии идона шукӯҳу шаҳомати воло бахшиданд. барномаи наврӯзии ноҳия таҷассумгари арзишҳои олии маънавӣ ва ахлоқии фарҳанги Наврӯзро барои сокинон муаррифӣ намуд. тавассути истиқлоли давлатӣ, сиёсати хиратмандони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз файзу баракати хосаи иди бузургтарини аҷдодӣ ва миллӣ шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо намуда, он ба густариши оинаҳои наврӯзии аҷам мусоидат карда, барои такомули худшиносиву худогоҳии миллӣ, ватандӯстиву ташаккули маънавият таккони нерӯбахши худро иҳдо кардааст.